салом алайкум ба кулли тамошобинон. салом ба кулли меҳмоное ки айни ҳол дар канали мо қарор доранд. хушомадед ба канали Далер офисиал. миннатдор аз ҳамаи шумо ҳастем, бардораи азиз, ки моро дастгирӣ мекунанд, ба видеонаво лайк мемонед. дар имрӯза навор якчандта мошинҳоро мо дар видео карда равон кардан. мо худмонам якчанд мошинҳоро арзон видеонавор кардагем, ба шумо пешниҳод мекунем. агар шумо ҳам хел хона, мошин, замин, квартира, техника ва компания чизе барои фурӯшу реклама доред, маромад дар ин ватсапи экранда сурати маълумоташа равон намоед. мо иншоаллоҳ шуморо дастгирӣ мекунем, молу маҳсулотатонро фурӯхта шуморо ёрдам мекунем. аз ҳамаи шумо хоҳиш, бардораи азиз, ҳамин видеонавора делиса кунем ба ёру рафиқотон, ҳамин бардорое ки мошин фурӯшанд, мошинашонро ба зудӣ фурӯшанд. дастгирӣ якгара мекунем, бардораи азиз. ба канал подписатсия кунед шербачаҳо. ай ҳаматон розӣ ҳастем. лайкҳо рамонед, видеоро дохил тамошо кунед. маълумоти ҳаматон расонда мешавад ки ҳам бардормон лоиҳакашай. касоне ки хонаҳои баландошина месозен, мактабу беморхонаҳо месозен ва намедонем ба ки муроҷиат кунем, ҳамин бародорро тавсия медиҳем ки ин бародар зиёда аз 10 сола стажи корӣ доранд. лоиҳаҳои хонаи шуморо кашида метавонанд ва аз экспертиз соф самоа гузаронда метавонанд. Chevrolet Lacetti равон кардан дӯстон аз қабул кардем бо нархи 45 000 сомонӣ. зишуриш бензин, газ. коробкаш автоматика, бардори азиз. дар кузофи седан. мошин дар ҳолати хуб мебошад. инҷа мо дар қайд кардан ҳамин соҳиби мошин Южни Корея. кондисионераш кор мекунад, коробкаш автоматика. дар соли 2006 сол шерои нар. касоне ки харидор ҳастед, маромад ҳамин рақамое ки дар экран мо мондем барои шумо занг занед, муомила кунед, арзон кунед, гирен шавед. мошин айни ҳол дар бохтари Қурғонтепа мебошад бо нархи 45 000 сомонӣ. мотораш 1.8 литр, коробкаш автоматика. пробегаш 1234 шерои на. маромад мошин қонун қоидаш қатъи, кондисионер ҳама тарафа мебошад. боз шумо худтон занг занед, муомила кунед, аз номи канали мо гап занед, иншоаллоҳ арзон мекунад. Toyota Mark X қабул кардем, шерои нар. дар душанбе аст. нархаш 88 000 сомонӣ. соҳиби мошин мо дар қайд кардан ки мошин чиста вагон ай, комфортни, дарунаш кушоди хушрӯ, мошин дарози фасон ай. хулоса мошин ҳама тарафа дар кузофи седан ай. Toyota Mark X дар соли 2009 сол, вагони тоза. солаш 2009, сӯзишориш танҳо бензини холӣ. мотораш 2.4 ай, бардор азиз. айни ҳол дар душанбе бошад. рақамҳои соҳиби мошин барои тамос дар ҳамин рӯи экран мондагием. маромад занг занед, боз муомила мешавад. ҳама тарафа фасон кардагиай, дар задниш камера дорад. мошин беҳад тоза ҳай мега. мотор, коробка ҳама тарафа гарантия қатъи. дар номи харидоре ки мехаред растамошкаш мекунем. шерои на лайкҳо рамонед, далчи видеоро тамошо кунед. ҳама каса ба пеш. мошин албатимо Nexi Daewoo 96 сол 20 000 сомон мега, бо савдо меша. хулас тамошо кунем бо диққат. ҳуҷҷатҳо шанқа мондага то моҳи октябр мондагида. бизан як то мехрем. 4 та баллонаш нав буда. дискош краска кардаги мошичат тоза ҳамгем хато намекунем да. боз ма баллонашам нишон метим. як аввал наручка нишон тиём, гирча чо Nexi. ина ҳолати дискош краска задаги 4 та баллонаки нав. ина салон тамошо кунед. идар шуй намеша. напшикой дар электропакет. салон чихоли хидаш тагир да. ҳолати мошин, коробкаш механик, магнитофон, 161 000 пробег гаштаги да. тамошо кунед, лук дора. ҳолати дискош, ламош, нава. моторш инжектор. Настой кош.
Aka номер телефон чанда брат? На рақамои телефонуш 979 52 64 64. Ҳамин рақамода зан занед бо тамос мешавед. И вариант алиш дора ка? Алиши аста вариант? Алиши набуда бачаҳо хулос хеле зан. Бачаҳо мошин навбати мо. О Corolla 1 караванаш. Чанд ка 70 та гуфте намна? 80000 мега бо савдо мешад 2007 сол. Ина тамошо ку ака. Я нарушкача гирам. Оля дақqa братам як нарушка гирам ки бепушам. İçe partinin koşa içe ne ya? Ya bu hüküm meşa. Ne bu? Tam şu kinin Corolla ya karavanşa 8000 mega bu mumla mekinaga 4 darış elektropaket elektron bakovoy sentr zamok multirol коробкаш mexanik kondisioner dora. Na tam şu kinin meşa muşin çara. Motor çanda yaka? Motor yak 8 ta? Ne elektropaket. Salon. Tamam şu gün muşinça. Tuzak. Balon şnav. Kalkış. Motor şan bir. Hazır. Tamam şu gün. Ne holat peş muşin. Ne çaşkoş. Yaş. И як шаш вал бар наса ки ҳам кун? Дуал? Дуал? И амурай ам мотори сеп кайшадаш. Мотори сеп а? Аз септор боша бо хуба ина. Бачо ин каравана. Бо муомила дора ака? Айна вайран талиши ҳам дошта. Мақсад номеро шама мемонам 931 99 22 21. Ҳамин рақамот зан занед. Муомила кунед. Corolla 1 караван вообще беҳтарина. Каравани тоза ки гап ёфтагӣ ҳастем солаш 97 мотор 6 модел сӯзшворӣ бензин газ ҳуҷҷатҳои таъмировкаш чанд? Таъмировкаш 4 моҳ мегамонага ҳуҷҷатҳо 6 моҳ дига. Таъмировкаш 4 моҳ ҳуҷҷатҳо 6 моҳ. Диско прасо 4 рези нав светои металлик. Фаромӯш накунед. Консернаш кор мекунад гасои мошин. Хай бози навол мекунем. Резношам нав аст светои металлик. Бисёртон ин мошина ба фикрам медонен як шахсияте аст такси мезана беҳад бошин шахсиятша тоза нигоҳ мекуна. Таксиҳои чанди душанбе. О, кабзгар. Не, элана ки вақт бебинем. 10 литр чанд қафр мегаи? Бе кондиционер чанд қафр ба кондиционер? Да, те патиам кондиционер пати 90 таме гара бе кондиционер 100 таме гара озор. 90 километр кондиционер дор қати бе кондиционер 100 та ин апшкои салон ақиби. Хеле ки гуфтум бардоро ба тариф ай караван меарзам вақт медонам караван. Бинин бардоро. Бояд устод қати биё бинеш бо. Бахр бо. Рамаш вари надора. Дари пеш электропакет, тақиб рӯшноӣ, коробкаш механик, пробегаш 551 газо пробегай, консерт саволи ҷавоб қади кор мекунад. Ина потолокаш бордоро. Мошина сам дели тоза ки бордоро. Биед бини хай. Пеш дигар аст. Капош ела ки моторша бинад бо. Ина бордоро. Винтлет Corolla 1 зага. Мотор Винтлет Corolla 1 зага ки таксия раҳода ку я ов намехаза свобод мебро мерад. Свободно мебро мерад. Сумо шансон бадаира? 46000 сомон гуфтеса каравана боз арзон мешида. Номер телефон та я бори гап гу. 987 60 60 55 WhatsApp дори? WhatsApp имо дораем номеро зам зан хитон қатияка савдо кунем. Бародаро дар комментара бисёр нависонда ки ягон ланос биё ина бародаро ланос барои шумо дар мошин бузург қарбоншаҳид ёфтем. Солаш чанд буд? 99 сол?
99 сол буда бардоро. Моторш 1.616 буда. 1.616 клапана. Сушвори бензин газ ба. Бензин газ. Диско 13 дагя. Диско 13 ина ҳолат шабине бардо. Ҳа? 14. Ҳа, балонош майда. Диско 14, балонош майда. Хай ланосора хитом бисёр наисонем. Чанд бозор наёфтем, ҳамин бозорро намиҷад нигоҳ кардам ки ҳаминро ёфтем. Ина бардоро фаромӯш накунед, хай нарушнои бампера хай уша ба хайра. Гала моторш соза расход надорад аға. Ҳуҷҷатош то моҳи ноябр ҳуҷҷат ин абшукои салони мошин кожни салона бардоро фаромӯш накунед. Абшукош кожни чихола ина яқиб стениёшам кожни. Ала нусхаро барои шумо. Яке шояд ягон тут сари замин мера, ягон ҷо мера. Ина заро электропакетош кор мекунад? Намекунад. Коробкаш механика. Пробегаш 178,000 пробег бардоро фаромӯш накунед. Газ бензинаш кор мекунад? Ина потолокш. Сумо шансош тағайрава. 14,000 сомон ина. Ланоса 14,000 сомон кутеса. Номер телефона 989 15 17 11 ина номершон дар экрани мо шумо бромоиста зам бизанед худом савдо кунед. Ина срашкои хачибек гуфти ба навор бигирем бардоро ина барои шумо ёфтем аз мошин бозор Қирбоншаҳр солиш 2006 моторш 1.6 тримпорт сӯзшвори бензини холӣ. Ина дискои заводскои худаш резино зимния бардоро фаромӯш накунед. Шам зимния 8 моҳ ҳуҷҷат 8 моҳ ҳуҷҷат беванусай бардоро бензини холия. И беванусай бардор фаромӯш накунед. Не, иш канатара фаромӯш накунед. Ин абшукои салони қибаш. Даро арчур электропакет, коробкаш, механик, 5 корсоваи дивдром, монитор, кансаянш кор мекунад. Пробегш чанд азора? Охи зажгани гирён аст, чӣ хел бинемаш монитор дора. Ина потолокш. Сумош чанд сумай? Сумош чанд? 45,000 сомон бардоро аз Рашхаро арзонак. Успед кунед кадомед ки бисёр гуфтен. Ина барои шумо ёфтам мошин бозор Қирбоншаҳр. Занг бизанед ҳами ака 2-3,000 мехоҳам баҳем. Дастрошна. Ҳамин рӯз мемонем мешна. Ора номеро телефон тайёр бигӯ. Номеро хитаб гӯ. 924 24 47. Инам номеро ҳамин рӯз мебарам навор занг бизанед успед кунед дер накунед. Дути хароб бо барои шумо ёфтагӣ ҳастем. Соли барориши соли 1995. Светои металлик. Моторш 1.6 простой. Сӯзшвори бензин газ, диско рамашка, резно зимни 65-70%. Ҳуҷҷатош солона қайкисасои мошин, светои металлики бисёртон гуфтен агон дути металлик ба навор бигирем барои шумо. Простоёш. 10 литра чанд қафр мегарди? 13 литр як тарафаш газ. Гази простой евро чу? Простой. Хай бардоро шендесин. Чанд қафриса? Надари пеш электропакет, тақиб рӯшнои коробкаш, механик, пробегаш 350,000 пробег бардоро. Ё бекансонер лук дора ина потолокш. Сумош чанд сум шитага? Шел мегем аму бия хардор аниқ боша бо чақчақ. 40,000 сомон кутеса, хенга хардори аниқ боша боз арзон мешавад. Хахтон бин мошина проверка кунед, баъд бигирем бардоро. Ҳам чиза ман 10 боро 100 боро да навором мегум. За номер телефон чанд бад? 918 79 99 87 87.
همین نمره با میگافونم داره همین نمره بابیلون دا زنگ بزنید پوست هم بابیلون داره 4 تا 0 53 706 نمیاد که همه که فعالیت سامارسک اوبلاست کمی ماشین خالی بیاد چخچق میکنیم همه سلام زنده باشید اینا زنگ بزنید قطعا که سودا کنیم باردارو 20 تا نسل گون استراشکای کاروانی بگینا گفتم سالش 2008 موتورش 1.6 دوانوسا 1.6 1.8 دوانوسا بوده 20 روز پیش آوردگی رستموش کشیدگی است میگه سوی ماشین بنزین خولی دیسکوی заводской خرش резной зимний که نوازی цветой سفید دو وانوسا باردارو فراموش نکنید کدومت که بسیار درخواست کردی اینا با این یقیمم چی دوشه بگردیم که لپانیت چی میزنه نمی اکه قطعی گبزن نو اکه این افشگاه سالانی عقیبی ماشین چخولوی نوازدگی باردارا فراموش نکن در پیش الکتروپاکت تعقیب مکانیک коробкаш механика ди тақиб просе коробкаш механика 5 курсоё дивидром монитор пробег 255000 пробег фаромӯш накунед камасанаш кор мекуна шеф кор мекунад гуфтесай намиҷаш бо одамо шиндеса ягон камди надорам мега хай бо бинин бардоро кадоми харидор асти устод қати биё бин бардорам аҷуша бинин сумои ахираш чанд сумаш ҷои мешидагиш мега 68000 сомон мети мегири мераиш мега номеро телефонам тамия 985 68 95 87 ина мошинаи вагон гуфтем барои шумо ёфтем навор кардасем